салом алейкум ҳаводорони чайнали туби Алии Боз. сомонаи мо бо номи Алии Боз шинохта мешавад. имрӯз яке аз мардони тоҷик, яке аз рӯҳонишиноси тоҷик қои Аятуллоҷон ҳаҷ баргаштанд ва ҳоли мо сафар дорем ба хонаи акаи Ғайратшоҳ. дӯсти мо, бародари мо қадрдон аст ва ҷияни ҳоҷи Аятулло бошад. имега ҳоҷи Аятуллоро талбидагӣ аст. худо хоҳад барномаҳои моро пайгир бошад, азизони дили дида, ва мо ҳар чӣ ки дар навбати худ ҳаст барои шумо пешниҳод мекунем. ҳама касоне доранд ки исфара дар ҷумҳурии якумин ошпазои хуб дар исфара кош шумо ҳам дар ҳамин ҷо мебудед ки ман лаззату маззаи аз ин оша дар шумо мефаҳмондам. айни ҳол ман метавонам дар шумо дӯстони азиз ҳамонро бифаҳмонам ки ман ош тухм гӯшт лекин афсуси маззаи ина дар шумо расонда наметавонам. ана ҳоди ман мехӯрам айтар ошкур باید خودش حس کنم آش با مزه یا به مزه. بسم الله الرحمن الرحیم. یا نرمک